муҳоҷирони кории тоҷик дар соли гузаштаи 2016 нисбат ба як соли пеш 8% камтар ба Русия барои кор сафар кардаанд. Сумангул Тағоизода, вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон бо пахши ин хабар афзуд, дар ҳамин ҳол таваҷҷӯҳи муҳоҷирони меҳнатии тоҷик ба Қазоқистон бештар шудааст. рафти муҳоҷирати меҳнатӣ ба хориҷа нисбат ба соли 2015 6% кам шудааст ва гуфтан лозим аст ки рафти шаҳрвандони мо барои муҳоҷирати меҳнатӣ ба Қазоқистон 13% зиёд гардид нисбат ба соли 2015. мақомоти вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ сабаби коҳиш ёфтани муҳоҷирати меҳнатӣ ба Русияро мушкили таҳияи асноди будубош ва буҳрони иқтисодӣ унвон карданд. як сабаби дигар ҳам маҳрум шудани муҳоҷирони кории тоҷик аз ҳаққи сафар ба Русия мебошад. барномаи бо кортаъминкунии шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ки воридшавиашон ба Федератсияи Россия манъ аст, таздиқ гардида аз ҷониби сохторҳои вазорат дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ 4066 нафар муҳоҷирони меҳнатие ки воридшавии онҳо ба Федератсияи Россия манъ аст бо ҷойи кор таъмин гардиданд. мақомоти вазорати меҳнат мегӯянд, дар баробари Русия ва Қазоқистон феълан бозорҳои нав барои муҳоҷирони кории тоҷикро ҷустуҷӯ доранд. имрӯз мо лоиҳаи созишнома бо Қатар омода шудагӣ аст, дар кор ҳаст ин созишнома. имрӯз тавассути агентии бо кортаъминкунӣ дар хориҷи кишвар бо кордиҳандаҳои аллакай Европа, Польша, Германия, ин давлатҳо қати гуфтушунидҳо рафта истодааст барои баровардани муҳоҷирони меҳнатӣ. яъне дар ин ҷо асосан мо гирем ҳозир Қатар омӯхта истодаем ва дар кор аст, Корея ҷанубӣ дар кор аст. тибқи иттилои расмӣ соли гузаштаи 2016 517 000 сокинони Тоҷикистон барои кор ба хориҷи кишвар сафар карданд ки бештар аз 80 000 онҳо занон буданд. бозгашти мавсимии муҳоҷирони меҳнатии тоҷик ба ватан 12% нисбат ба як соли пеш бештар шудааст. аммо манобеи ғайрирасмӣ мегӯянд, ҳамасола бештар аз 1 миллион сокини Тоҷикистон фақат ба Русия ба муҳоҷирати корӣ мераванд ва тақрибан 60-70% онҳо дар фасли сармо муваққатан ба Тоҷикистон